наврӯз ҷашни қадимии халқи тоҷик ба ҳисоб рафта давоми ҳазорсолаҳо аз гузаштагон ба мо ба мерос омадааст ва имрӯзҳо ба шарофати истиқлолияти давлатӣ ин мероси ниёгон бо риояи тамоми расму оинаш дар саросари кишвар дар сатҳи баланд қайд карда мешавад. Дар муассисаи таҳсилоти томактабии хуршиди истиқлоли шаҳри хуҷанд таҷлили наврӯзи байналмилалӣ ба як ҷашни ҳақиқии миллӣ табдил ёфта дар сатҳи баланд бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. Мураббиёну тарбиятгирандагон бо як ҷаҳон ихлосу самимият ва хурсандиву болидахотирӣ ҷамъ омада дар базми наврӯзӣ ширкат варзиданд. Дар чорабинӣ ҷой додани анъанаҳои неки гузаштагон, расму оини ниёгон, ҳунарҳои мардумӣ ва оростани хони наврӯзӣ бо фарогирии 7 сину 7 чин ба таҷлили ин ҷашни миллӣ шаҳомати хоса бахшид. Воқеан дар ин рӯз тамоми фазои муассиса ба як базмгоҳи ҳақиқӣ табдил ёфта, бозгӯи сарҷамъӣ ва арҷгузории ҷомеаи кормандон ба анъанаву суннатҳои неки ниёгон буд. дар рафти чорабинии идона ки аз тарафи тарбиятгирандагони муассиса омода гаштааст, тамоми расму оинҳои халқи тоҷик дар сатҳи баланд манзури ҳозирин гардонида шуд. Тантанаҳои наврӯзӣ асосан ба кӯдакону наврасон шодиву нишоти бештар оварда, дӯстроякон бо қироату шеъру тарона дар васфи ватан, миллат ва наврӯзи аҷам тавонистанд тамоми паҳлӯҳои таҷлили ин иди қадимаро нишон диҳанд. Бояд қайд кард ки бо ташаббус ва ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни миллии тоҷикон Наврӯз мақоми байналмилалӣ гирифта, дар замони муосир дар аксар кишварҳои дунё бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад. Бояд тазаккур дод ки баргузории чунин тантанаҳои милливу қадима дар қалби кӯдакону наврасон меҳри ватан, ифтихор аз ин сарзамину меҳанро ҷой дода, боиси ба камол расидани насли ояндасози миллат ва худогоҳу хештаншинос мегардад.